ассалому алайкум дӯстои азиз, тамошобинони гиромӣ, хуш омадед дӯстои азиз. Ҳама каса ба канали мо зинда ва сарваланд бошед. Дӯстои азиз, каналро дастгирӣ мекунед. Бардорои азиз, барои дастгирии канал яктаи лайк дар видео мемонем ва касое ки нав ба канал меояд, ҳатман дӯстои азиз обуна шед. Бардорои азиз, бисёри бардоро хоҳиш кардан дар комментария ки мақсад ягон гӯспанд ё ки қишхори фурӯшӣ надорӣ. Имрӯза видеои мо дӯстои азиз қадрумадроз намешавад. Мақсад як 2 ё 3 минут мешавад. Дар бораи як чанд қишхор барои шумо камта маълумот дидем. Бардорои азиз, хеле ки мебинем ин қишхора тақрибан ҳеҷ накунад 55-60 кило гӯшт мекунад. Ина дунбашам хубай. Ан ҳами қишхор ахтай бардорои азиз, датан ҳам ё фурӯшиян. Ягон агар харидор бошад дӯстои азиз, алоқа кунед, ҳамёро мефурӯшем. 2 донан ахтан ҳар дош бардорои азиз. Инами якташ ҳамияй дӯстои азиз, хитона пешина як бор бинен. Созай мақсад фарбияй. Хеле ки таъриф мекунанд мошиношона, мегӯяд ки назадаи усуси инами гӯспандам гуфтаи гапо на ҷаршдагӣ на хрӯшдагӣ 100% бениқсай, този ягон касал пасал шидагӣ нестам мақсад. Якташ ҳами дунбаша харид бирам барои шумо манаоро бигирам. Ина бардорои азиз, дунбаи хуб дора. Ина як таигияш бардорои азиз, анамияй шарики ҳамаи ҳар душ 2 солан барои тақрибан 1 сола ва 6 моҳа ё 5 моҳа баранд. Хай 2 сол шу мегем, 2 сол ҳисоб мекунем. Ина хитон гӯяк не ишам фарбияй, ушам фарбияй, гӯспандои хубанд. Ягон касе ки мақсад маърака дошта бошад, тӯй дошта бошад, барои киштан иншааллоҳ ки зарар намекунед. Як бор соз нигаҳаш кунед. Ишам мақсад хароб нест. Хушрӯвакай. бад нест, мешавад. Ба киштани хӯрдан худо хоҳад ки иншааллоҳ дронш дар роған гумай. Ина бардори азиз, якташиш, якташ и ҳар даш дӯстои азиз фурӯшиян. Марҳамат алоқа буроед дӯстои азиз. Номро дар названия видео мешавад. 93 510 1348 93 510 1348 бардори азиз, номрои ватсапан. Ҳатман алоқа буроед. Нархи навошу 3600 бо муомила дорад. Мақсад ягон сумига арзон мешаванд. Мақсад 100 сомай 200 сомай арзон мекунем. Ҳатман алоқа буроед. Агар ягон касе ҳами тарафҳои ноҳияи мақсад Ҷиргатол, Ғарм, Тоҷикобод бошад, бо хуб гӯспандо қарор доранд дӯстои азиз, ногуфта намонад, дар ноҳияи Лахш, Ҷиргатол бардори азиз. Дар ватсап алоқа буроед. Мақсад чақчақ мекунем. Ина ҳар душа дидем. Ина фарбияи хушрӯам бардори азиз. Ишам дунбошу чоткиян. Худони нигаҳбонтон бошад бардори азиз.